алейкум мардуми рамазон тур, ҳамаи гурӯҳҳода салом, ҳамаи ҳоҷиёда салом. Барои питани бародарои роҳбалад пурсидану мақсад бародарои ҳаҷ меомадагӣ пурсидан, умра меомкарагиё. Нигоҳ кунед, ҳозир мо дар ужинем. Ина мардумам ма ужин карисиям. Ина ма ҳозир ужин ма гирифтам омадам. Ужина ина айна иҷа мегири, ина иҷа чоёта мегирию. Ина иҷа мебиёин иншааллоҳ, ин иҷа ҳама чи ҳамахе мумлагиай. Ами як лав ҳамахе бор мекунем мебиёина. Ина шурбочаи тоҷики тоза ҳама қойдави мастова ё шурбо мастова да? Мастова шурбо гуфтам. Иҷада қайла мундагӣ, ина қайла. Ина самбусаи тоҷикӣ, ина салато да иҷа, ина чака, ина бо да иҷа чанд намуд салат, ина зерабой, фуратон зерабой, ина хеле салато аста, ина салёни кардагӣ, иҷада тарбуз, иҷада тарбуз. Хоб ин иҷашда сев, ина иҷа хеле алафоай занҷабил мундагӣ, ина ҳамаш қойдавӣ кардагӣ. Мебиёин иҷа маҳқули дилодуна паднос мегири, ҳамахе бор карда, ҳамахе мери. Ина и бародар овара чизо шуда иҷа. Диди бародар бо ороишотиш бо номер 1 бидан гил кори караги. Кусушда гап не диди. Куб и бародар ба ҳамсалай ман вақти хали гил кори кини надорам. Ман ин мегирам мебиёрам мешинам мепечонам мехезам мерам. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Биёин мардум. Ина диден ин ми ужинай. Абед дорем бо абед монам айна зурай бо абедам ҳама чизиш қойдави. Ҳама охотои тоҷики